ҳаворичияш Спарта хоҳиш кард ки дар баҳор, яъне тақрибан баъди 5 моҳ барои ёрӣ лашкар фиристад. ба шоҳи Бобул Набонид барои бастани иттифоқи ҳарбӣ муроҷиат кард ва ҷанговарони зархариди юнониро, ки дар лашкараш буданд, то баҳор ба хонаҳояшон ҷавоб дод. дар ин миён Куруш ғайричашмдошти Крез фурсати ба амал омадаро ғанимат шуморида, лашкари худро аз нав мураттаб намуд ва масофаи тӯлониро бо суръат тай карда ба шаҳри Сард расид. Крез маҷбур шуд ки лашкари худро барои муҳориба ба дашти назди шаҳр барорад. дар задухурди ба амал омада лидиягиҳо шикаст хӯрда ба шаҳр хафо нишастанд. баъди 14 рӯзи муҳосира лашкари форсҳо шаҳри Сардро ишғол кард. ин ҳодиса дар байни моҳҳои октябр декабри соли 547 то милод рух дод. иттифоқчиёни Лидия фурсат наёфтанд ки ба ёрӣ биёянд. Куруш олиҳимматӣ зоҳир карда Крези ба асир афтодаро афв кард. ӯ Табала ном форсро ҳокими Лидия таъин карда дар шаҳри Сард дастаи ҷанговарони форсро ҷойгир намуд ва худаш ба Ҳангматана баргашт. баъди рафтани ӯ лидиягиҳо шӯриш бардоштанд, аммо лашкари форсҳо бо сардории Мазар омада шӯришро пахш карда шаҳрҳои дигари Осиёи хурдро низ ишғол намуд. баъди Мазар Гарпаги Мод ҳокими Лидия таъин шуд ва шаҳрҳои боқимондаи юнониони Осиёи хурдро тасарруф намуд. ин ҳамон Гарпаге буд ки дар ишғол кардани Мод ба Куруш ёрӣ дода буд. тавре ки мебинем, Куруш ба шахсони содиқ ва лоёқатманд мансабҳои баланди давлатиро медод ва дар аксар маврид онҳо вазифаҳои ба дӯшашон гузоштаро уҳдабароёна ва бо масъулияти том иҷро мекарданд. дар бораи Эрони Шарқӣ ва Осиёи Марказиро ишғол кардани Куруш муаррихони Юнони қадим ва сарчашмаҳои дигар маълумоти хеле ночиз ва пароканда додаанд. тамоми олимоне ки дар бораи ҳахоманишиҳо асар навиштаанд, ин маълумотро истифода бурдаанд. Ҳеродот навиштааст ки баъди Лидияро ишғол кардани Куруш дар сари роҳи ӯ бобулиҳо, бохтариҳо, сакоиҳо ва мисриҳо меистоданд. ба қавли Ктеси дар ҷанг бо бохтариҳо Куруш гоҳе муваффақ мешуд ва гоҳе ноком. бохтариҳо танҳо баъди фаҳмидани он ки Куруш писари шоҳи Мод Астияк будааст, аз муқобилат даст кашида ба ӯ тобеъ шуданд. аз ин ахбор бармеояд ки Куруш тавонист бо роҳи гуфтушунид бохтариҳоро ба бас кардани ҷанг моил созад.